нимаи аввали имрӯз муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба соҳаи кишоварзӣ Гулмуҳаммадзода Давлатшоҳ, вазири кишоварзӣ Салимзода Амонулло, президенти Академияи кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон Асозода Нуралӣ ба шаҳри Турсунзода ташриф оварданд. меҳмононро дар ин сафар иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Турсунзода Акрамзода Парвиз ҳамроҳӣ намуд. меҳмонон зимни ин сафари корӣ нахуст бо фаъолияти барзгарони хоҷагии дӯстӣ ошноӣ пайдо намуданд. бояд тазаккур дод, ки соли равон масъулини хоҷагии дӯстии шаҳри Турсунзода дар майдони 200 гектар замин пахта киш намуда буданд, ки ҳоли ҳозир нашонамои зироатҳо хуб буда, деҳқонон ба гузарондани корҳои агротехникӣ машғуланд. зимни боздид аз тарафи муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Гулмуҳаммадзода Давлатшоҳ таъкид гардид, ки пахта боигарии асосии давлат буда, аз тарафи ҳукумати кишвар барои зиёд намудани масоҳати майдонҳои кишти пунбадона таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. ҳамзамон гуфта шуд, ки моро зарур аст, то ки бо истифода аз таҷрибаи кишоварзони ватаниву хориҷӣ ҳосилнокии майдонҳоро зиёд намоем. дар ин замина аҳли заҳмати хоҷагии дӯстӣ дар майдонҳо пахтаи нави дӯстӣ ва флеш кишт намуда буданд, ки аз нигоҳи мутахассисони соҳа кишти чунин нави пахта дар шаҳри Турсунзода боиси баланд гардидани ҳосилнокии майдонҳо мегардад. то имрӯз аз тарафи барзгарон ду маротиба коркарди байни қаторҳо гузаронида шуда, ҳоли ҳозир деҳқонон ба таъмини нуриҳои минералӣ машғул ҳастанд. баъдан меҳмонон дар идомаи сафари корӣ аз рафти кишти такрории зироатҳо дар хоҷагии ҳақиқат ошноӣ пайдо намуданд. нахуст муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Гулмуҳаммадзода Давлатшоҳ бо деҳқонони шаҳри Турсунзода суҳбат ороста, эшонро бораи истифодаи дурусту самараноки ҳар порча замин даъват намуд. имрӯзҳо дар шаҳр бештари кишоварзон ба ҷамъоварии ҳосили ғалладонагиҳо машғул буда, тибқи нақша ба кишти зироати шолӣ шурӯъ намуданд. аз ҷониби намояндагони ҳукумати кишвар дар аснои боздид аз рафти кишти такрорӣ ба масъулини соҳаи кишоварзии шаҳри Турсунзода, бахусус сардори раёсати кишоварзии шаҳр Азимҷон Назарзода дастур дода шуд, то ки ҳосилнокии майдонҳои шолиро баланд бардоранд ва дар ин баробар барои коҳиш додани воридоти маҳсулоти биринҷ ба кишвар ҳиссагузор бошанд. дар ҷараёни сафари корӣ намояндагони ҳукумати кишвар бо рафти ҷамъоварии маҳсулоти ғалладонагӣ дар хоҷагии агросаноат аз наздик ошноӣ пайдо намуданд. маврид ба зикр аст, ки хоҷагии агросаноат дорои 830 гектар замини корами кишоварзӣ буда, аз ин 280 гектарашро маҳсулоти ғалладонагӣ ташкил медиҳад. дар хоҷагии агросаноат 39 адад техникаҳои пуриқтидори соҳаи кишоварзӣ мавҷуд буда, ҳамарӯза барои ҷамъоварӣ намудани ҳосили гандум аз чунин техникаҳои муосир истифода мебаранд. зимнан ба муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Гулмуҳаммадзода Давлатшоҳ ва намояндагони вазорати кишоварзӣ иттилоъ дода шуд, ки тамоми техникаҳо аз хориҷи кишвар ворид гардидааст, ки ин барои дар сатҳи зарурӣ ва босифат анҷом додани корҳои агротехникӣ мусоидат менамояд. ҳамзамон дар хоҷагии мазкур дар майдони 210 гектар замин ҷувори макка, 300 гектар хӯроки чорво кишт гардида, дар майдони 25 гектар замин кишти зироати шолӣ дар назар аст. дар хоҷагии агросаноат баъд аз ҷамъоварии ҳосили гандум маҳсулоти полезӣ кишт карда мешавад. бояд қайд кард, ки дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тамоми кишвар масоҳати гармхонаҳо зиёд карда мешавад. дар ин замина кишоварзони шаҳри Турсунзода дар самти дар амал татбиқ намудани дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти олии ҳукумати кишвар тасмим гирифтанд, ки дар ҳудуди шаҳр масоҳати гармхонаҳоро зиёд намоянд. аз ҳамин ҷост, ки сол то сол кишоварзон парвариш ва нигоҳубини маҳсулоти кишоварзиро дар гармхонаҳо вусъати тоза мебахшанд. дар хоҷагии Биби Марьям дар масоҳати 7 гектар замин парвариш ва нигоҳубини маҳсулоти барвақтӣ аз қабили помидор, бодиринг, қаламфури булғорӣ ва амсоли инҳо ба роҳ монда шудааст, ки дар 4 фасли сол бозорҳои шаҳри Турсунзода ва пойтахти кишвар шаҳри Душанберо бо маҳсулоти барвақтӣ таъмин менамоянд. масъулини хоҷагӣ мақсад доранд, ки боз масоҳати гармхонаҳоро зиёд намуда дар таъмини амнияти озуқавории кишвар ҳиссагузор бошанд. шаҳри Турсунзодаро бо фаъолияти деҳқонони асилу номдораш мешиносанд. маҳз аз ҳамин ҷост, ки дар шаҳри Турсунзода бештар соҳаи боғу токпарварӣ рушд кардааст. бо ин мақсад намояндагони ҳукумати кишвар дар идомаи сафари корӣ бо фаъолияти боғу токпарварони асили шаҳр шиносоӣ пайдо намуданд. нахуст меҳмонон аз боғу токзорҳои хоҷагии Боғи Сомон дида намуданд. дар ин ҷо ба муовини сарвазири кишвар Гулмуҳаммадзода Давлатшоҳ иттилоъ дода шуд, ки хоҷагии мазкур 500 гектар замини корами кишоварзиро дар ихтиёр дорад ва яке аз самтҳои асосии фаъолияташ ин ангурпарварӣ мебошад. масъулин дар ин сафар ба меҳмонон иттилоъ доданд, ки дар наздиктарин фурсат ҳосили ангурро ба бозорҳои мамлакат ба фурӯш бароварда ба хориҷи кишвар низ содирот менамоянд. сипас сафари кории меҳмонон дар хоҷагии ватани ҷамъияти деҳотӣ ба номи Ҷӯра Раҳмонов идома ёфт. дар ин хоҷагӣ низ меҳмонон ба таҷрибаи ангурпарварии деҳқонони шаҳри Турсунзода баҳои баланд доданд. дар умум дар ҷамъияти деҳотӣ ба номи Ҷӯра Раҳмонов ҳар як порча замин сабарнок истифода карда мешавад, ки ин яке аз самтҳои асосии сиёсати имрӯзаи ҳукумати кишвар
арзёбӣ мегардад. имрӯз муовини сарвазири ҷумҳури тоҷикистон гулмаҳмадзода давлатшоҳ қурбоналиевич дар ноҳияи турсунзода ташриф оварда дар хоҷагиҳо деҳқонӣ дидан намуданд. алалхусус дар ҷамъияти ҷурӯҳи раҳмон бисёр хоҷагии деҳқониро дидан карда таҷрибаи деҳқонро баҳои баланд доданд. мо дар оянда кӯшиш менамоем ки супориши муовини сарвазирро иҷро кунем. бояд зикр кард ки соҳаи кишоварзӣ дар шаҳри Турсунзода дар асоси дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва таҳти роҳнамоиву корбарии роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода рушд кардааст. Сардори раисоти кишоварзии шаҳри Турсунзода Азимҷон Назарзода зимни суҳбат ба мо иттилоъ дод ки боз дар самти таъмини амнияти озуқаворӣ ва рушди соҳаи кишоварзӣ дар шаҳри Турсунзода як қатор нақшачорабиниҳои муҳим ва саривақтӣ пешбинӣ гардидааст. Баъд аз боздид намудан аз боғ-тогзорҳои шаҳри Турсунзода сафари кории муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Гулмуҳаммадзода Давлатшоҳ ва намояндагони вазорати кишоварзӣ дар шаҳри Турсунзода хотима ёфт.